Салом, бародарони азиз. Имрӯз ман ба шумо чӣ тавр дар сайти Quotex пополнить карданашро нишон медиҳам. Пеш аз ҳама, бародаро, дар телеграм канали мо обуна шавед, ки дар ин ҷо мо ҳар рӯз эфир мегузаронем бо бачаҳо ва сигнал метиҳем. Рафтем. Барои пополнить кардан мо бояд аз агар дар Тоҷикистон бошем, ба Душанбе Сити ворид мешавем, агар дар Россия бошем, ба Сбербанк дохил мешавем ва дар ҷои поискаш Киви менависем. Киви кошелёк фарқ надорад, Сбербанкай, Душанбе Ситиай, дар ҷои поискаш Киви нависем, мебурад. Баъд дар инҷа номертона менависем, номери ҳамун Киви кошелёктона. Баъд дар инҷа сумма, 100 сумай, 200 сумай, чанд сомоне ки партоен, дар инҷа мемонем. Мақсад, масалан, 100 кунем агар. Баъд дар инҷа номери телефони ҳамун Кивира мемонену баъд дар инҷа оплатить мекунем, тамом, мегзара худаш. Баъд медроем даруни Киви кошелёктон. Ина, ҳозир ай ман 753 рубл ҳастай. Чӣ тавре ки мебинем, ина, ма да 100 сомон партофтам, 100 сомон шид 697 рубл. Бо дар таи картам сум буд. Ина, бародаро, баъд баъди и медароем Хром ва дар ҷои поискаш fkwalet.com менависем. Инами кошелёк мебурора, медроем, регистрация мекунем ё ки ссылкаша мемонам дар закреплённый комментария. Баъд вақте ки иҷа медроем, рубла зер мекунем ё ки доллара, фарқ надорад. Вақте ки регистрация кардем, любойша мегирем, зер мекунем. Иҷода криптовалютаҳо ҳастанд, любой набудаш. Ина, загрузка рафтеста. Ина, бародаро, дар инҷа чиё мебирояд? Валюто: тезер, биткоин, доллар, ҳамаш мебирояд, рубл. Баъд дар инҷа ҳозир дар баланси ма 15 рубл ҳаста дар рубл. Баъд дар инҷа пополнить ҳаста. Пополнитьа як бор меҷиқем через Киви. Кивира як бор зер мекунем. Баъд дар поён система оплата. Баъд дар инҷа менависем чанд рубл пополнить карданмона. Ман мегирам 680 рубл, 680 рубл пополнить мекунам. Баъд дар инҷа продолжить мекунем. Худаш автоматически ба сайти ҳамон пополнения мебарад. Ждать мекунем камтарак. Баъд дар инҷа номеромона мемонем, оплатить мекунем. Ина, баъд дар инҷа перевести, 734 рубл мешудай. Дар баланси ман 753 ҳастай. Ҳозир дар телефон код меяд, ҳамонро мезанем дар инҷа, продолжить. Ина, сум гузашт. Бародаро, ман гуфтам, ки 695 рубл пополнить шуд, 680 рубл, баъд дар баланс 15 рубл буд. Бародаро, чӣ шуд, видеозаписш мурда буд, барои ман пополнить кардам дар Quotex. Ина, минус 695 рубл дар Quotex пополнить кардагимда, видеозапись накарда. Барои вақте ки простойша нишон метавам, вақте ки Quotex депозитда медорем, уже дар прикассаи шумо пул ҳастай. Поён мерен, поён мерен, дар инҷа FK Wallet як бор меҷиқем. Баъд дар инҷа мо ҳамун чанд рубл пополнить кардани будем, 695 рубл пополнить мекунем. Вақте ки пополнить кардем, пополнить зер кардем, дар инҷа номи читона мемонем, гмайлтона, ба оплатить мекунем. Оплатить мекунед, баъд дар ҷа як бор дига оплатить карда, подтвердить мекунед. Агар дар баланстон сум боша, прямой мегзара, бе ягон комиссия. Дар ҷа гуфтеста, ки не указано кошелька, недостаточно средства. Ҳозир мегӯяд, ки пули кошелёки ман нест, барое ки ман гуфтам, ки шумо да ман видео мурдагӣ буд, ман пополнить кардагӣ будам. Барои ҳамон просто ҳамира мечиқем, тамом, медроем, дар баланстон пул мегзара. Ин ҳозир реальный счёти ма да 300 рубл ҳаста. Ман дар ҳаминҷа пополнить кардам, бардорам. Ин ҳами буд видеои имрӯзаи мо. Ҳатман лайк монед, комментария кунед, бародаро, дастгирӣ кунед. Ай иам зуроша мебурорем, теханализа мебурорем, иншаллоҳ. Ҳамин видеоро дастгирӣ кунед, чӣ хел анализ кардана нишон медиҳем, бародаро.